салом алейкум бародарҷон, ҳама каса хубен тенҷе ҷо меша бародарҷон. Айчапаев Кавхозабод. Ина Кавхозабод ҷалбин балхи. тангир бугу. Ай шартуз. Ай шартуз. Ина шогирдома шумо спориде? О, ака. 100%. 100% ама. Ному чия? Эҳсон. Эҳсон ай ҷо меша? Тоҷикистон. Тоҷикистон айшиноҳия восе. Ай ноҳияи восе Куловҷон мек. И чим дори? Исмоил. Исмоил. Восе. Ҳоз шумо уже варзишро споридем? О, ваҷаи споридем, экзамени шикан споридем. Ама 100% ай бародарот шумо ай кори доводники ва грузчики ва корои ҷазира вазмин бен ва шишодатумаи ронадагиро бигирен, кор кунен, корои сабкак, корои инфетозак. Ай ҷоида азор раҳмат. Худа чӣ? Азор Аҳмад акаҷон. Иншоалло номератро тақсим мекунем бародаро омада. Чӣ? Дар группа кора партиясин дидесин чӣ хел омадеса? Ҳар рӯз кор партияса иншоалло. Ия марама. Ора му изҳарда бисёр. Ина тамом. Ина оз мефроя. Ина шогир. Биё иҷа сухан ко, сухан ко. Биё иҷа. Ку чӣ хел шӣ? Қина ҳай кадан. Акам мара худаш мекунам. Просто мешини. Ёрдам мекуна бугу? Ҳама 100% гуфт, натонем ёд мегирем. Период. Ё бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Бобо ҳуҷӣ, я сухан ко. ها بچه چی میگم من سحر اومدیم اگزامین بعد از обед من واجدینی حوز میریم پراوا پلوچات میکنیم با دستگیری اکی زویر اومده من انشالله که بگه با صاحب پراوا میریم خونه Дам испурдим хатина миш шербачора овардем амин роз ба сари баланд. Ина правошон дадашона экзамен гузарондан. Ай ҷо меша бародарҷон? Айчапаев Кавхозабод. Ина ай Кавхозабод. И Кавхозабод ҷалбин балхи. ҷалудин ба қумсангир бугу? Ай шартуз. Ай шартуз. Ина бародар чӣ хел шид экзамен? Ягон хеле Пинина. пини надора. Миёй саҳар миёй бега правата мегири мера. Ёрдам кадан? О 100%. Трактора чӣ хел ҳай кардем тезера? Хай ёрдам. Ина бародармон трактора ҳай кардем фурӯмад. Ина ми ҳамаша гузарондем бародарҷоно. Ранги ҳамё ғайрат кен шумо ранги ҳамё ғайрат кен мешинед шумо ҳам экскаватор ши соҳиби права соҳиби ҷои кори гарм мешинед. Боқӣ дар панои Олло ана номрои телефони ман 821 908 0748 ватсапш кор мекунад просто бинавед мардами тикток мардами инстаграм мо шуморо иншоалло дастгиритон мекунем. Панотон дар худо. Нами шогирди га Ленинград вокзал омадем. Ана гуфти земля круглая гап зайна бародар. Салом алейкум.